26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи навбунёди деҳоти Ҳиҷбораки ноҳияи Рашт муассисаи таҳсилоти томактабии Зарангакро мавриди истифода қарор доданд. 26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи навбунёди деҳоти Ҳиҷбораки ноҳияи Рашт муассисаи таҳсилоти томактабии Зарангакро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки муассисаи нави таҳсилоти томактабӣ дар заминаи бунёди маҳаллаи нави истиқоматӣ барои сокинони аз заминларза зарардида сохта шуда, дар он асосан фарзандони ин маҳал ба азинаи аввали таҳсил фаро гирифта мешаванд. бинои нави соҳаи маориф бо тарҳи муосир ва мувофиқи завқи кӯдакон сохта шудааст. он барои фаро гирифтани 50 тарбиятгиранда пешбинӣ гардидааст. ман омӯзгор Таҳмина хонова сокини деҳаи Ярхаби ҷамоати деҳоти Ҳиҷборак ҳастам. аз соатҳои аввали сар задани офати табиӣ дарк кардам ки бекасу бесоҳиб нестем. аз рӯзи аввали фоҷиа бо маводи аввалия тамоми зарардидагон таъмин гардиданд. байни 2-3 рӯз тамоми маводи сохтмонӣ ва ҷойҳои таъингардида оварда шуд. инак хонаҳои нави ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир қад афрохтанд. фоҷиа хоби мудҳишро монд, зеро мардум ҳамагӣ чанд соат дар ҳолати ногувор қарор доштанд. ман дар тафаккур ҳеҷ гумон надоштам ки дар як муҳлати кӯтоҳ ин кори бузург анҷом дода мешавад. кӣ гумон мекард ки дар як маҳаллаи дурдасти кӯҳистон барои зарардидагон дар баробари хонаҳои зебо боғчаи бачагону бунгоҳи тиббӣ сохта мешавад. ҳамаи инро мебинаму ангушти ҳайрат мегазам. аз фурсат истифода бурда мехоҳам миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат ба ҳайси омӯзгор арзи сипос намоям. зимни шиносоӣ бо шароити фароҳамгардида сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд ки таҳсилоти томактабӣ яке аз марҳилаҳои муҳимтарини рушди инсон ба ҳисоб рафта, на танҳо барои омодасозии кӯдак ба мактаб, балки барои ташаккули малакаҳои иҷтимоиву фикрӣ ва омӯхтани одоби муошират ниҳоят муҳим аст. дар ин давра кӯдак қобилияти баланди омӯзиш дошта, муҳити тарбиявӣ метавонад ба рушди ӯ таъсири амиқ расонад. аз ин рӯ таҳсилоти босифати томактабӣ яке аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоиву маърифатии давлат мебошад. бинои муассисаи таҳсилоти томактабии Зарангак дорои 2 ҳуҷраи машғулиятҳои амалӣ, хобгоҳ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон буда бо лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардидааст. саҳни муассиса низ бо майдончаи бозиҳои гуногуни варзишӣ муҷаҳҳаз шуда барои рушди ҷисмонии кӯдакон ва густариши раванди машғулиятҳо мусоидат мекунад. таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали истиқлол ба таҳсилоти томактабӣ аҳамияти хоса дода, бо сиёсати устувор дар тамоми минтақаҳои кишвар шароити мусоид фароҳам меоварад. дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нишон медиҳад ки аз марказ то деҳоти дурдасти кишвар ҳамаи ҷойҳои аҳолинишин бояд бо боғчаи кӯдакон таъмин бошад, то ҳеҷ кӯдак аз ин имконият бенасиб нагардад. бо дар назар доштани ин масъала сарвари давлат ба масъулон ва кормандони соҳаи маориф дастур доданд ки бунёди чунин муассисаҳои таҳсилоти томактабиро дар дигар деҳаҳои дурдаст низ идома дода барои тарбияи насли ояндасоз дар шароити муносиб ва рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тадбирҳои мушаххас андешанд. дар фароварди сафари корӣ ба ноҳияи Рашт, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сокинони маҳаллаи Навбунёд ва фаъолони ноҳия суҳбати самимӣ анҷом дода таъкид намуданд ки ҳукумати кишвар ҳамеша барои таълими арзандаи насли наврас, таъмини зиндагии шоиста ва шароити мусоиди кору рӯзгори сокинон тадбирҳои зарурӣ меандешад. сокинони ноҳия низ бо изҳори сипосмандӣ таъкид карданд ки бо масъулият ва садоқати баланд сиёсати хиратмандонаи пешвои миллатро ҷонибдорӣ намуда баҳри ободии ватан, рушди бахшҳои гуногун ва тарбияи фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ саъю талош менамоянд. Ассалому алайкум. Хуш омадед ба ноҳияи Рашт. Саломат бошед. нури дида тоҷи сар. Саломат бошед. Саломат бошед. барои миннатдорӣ пеши худат аз номи ҳамаи модарои ноҳияи Рашт ки моро дар рӯзи сахтӣ дастгирӣ кард. мо умеде надоштем ки хонаҳои ҳозиразамон да медроем. албатта ҳама
مینداریم. ما ساکن نویای رشت میندارگی خود بس شما میرسونیم که همیشه دستگیری منی الهو 100 سالت کنه و سر ما پیران سالانو معیوبانو به کسان سویبونی سر ما باشه دایم دنیا دولتدار باشی سلامت باشی اله عمری درازی با برکت بینی هر یک انسان قدری چه خودش بدونه در قدری تو صدقه در خاک پوزد شمادی نوری دیده خوشتر شعرات نگاه میکنم مادرم با یادم میآید پیش نظرم خدمتی که مادر میکند پدرم بزرگ است قبلگاه انسان میشود لیکن مادر بسیار عزیز است انسان به دنیا میاد اگر مادر نمیشین ما نبودیم هزار رحمت به اون مادره که چقدر مادر تولد کرد به این وایه رسون سلامت یک جان تشکر شما دی بانوی سلامت باشید خوشبخت باشید کار کرده ای زحمت کشیده ای معلوم است سلامت یک جان